боз як аксияи нав аз Pinduoduo барои шумо. Салом алайкум дӯстон, барои шумо боз як аксияи навро нишон медиҳам, ки шумо метавонед молҳоро ба нархи аз ҳама арзон, ҳатто то 80-90% арзон заказ кунед. Дар канал подписатсия ва лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. Медароем ба барномаи Pinduoduo. дар боло нигоҳ кунед, 9 ҳаста, ҳамида медароем. ва тарафи дасти рост мекунем, аз ҳама охиронашда медароем. ҳамида медароем. нигоҳ кунед чӣ хеле арзон шудааст, яъне 1 сомон 20 дирҳам ба тоҷикӣ 1 сомон 30 дирҳам шудааст як хелаш. инҷа аз ҳама нархи арзон метавонед заказ кунед. то охир тамошо кунед, ҳозир барои шумо боз месанҷем ки заказ карда мешава ё намешава. яъне 15 юан буд, шид 0.99 юан, яъне 1 юан. тақрибан 1 сомон 20 дирҳам ё 1 сомон 30 дирҳам мешавад. нигоҳ кунем, ба нархҳо аҳамият диҳем. мисол ҳамида медароем. нигоҳ кунед, нарх иваз нашуд, ҳамун 0.99 истодагия, яъне 1 юан ё 1 сомон 20 дирҳам ё 1 сомон 30 дирҳам тақрибан. боз дигарша месанҷем, ягон қиматтарша. нигоҳ кунед, 24 юан буд, шид 7 юан. ҳозир медароем, ишам месанҷем. месанҷем ки нарх ҳақиқат дорад ё надорад. нигоҳ кунед, нарх ҳамон хеле истодагия, яъне 7 юан, тақрибан 8-9 сомони тоҷикӣ мешавад. мо метавонем ки дар 8 ё 9 сомони тоҷикӣ ҳама чиза заказ кунем. барномаи Pinduoduo ба шумо имкониятҳои бисёр медиҳад. ҳама имкониятҳо ҳаст, фақат ки дуруст омӯхта метавонед заказ кунед. вале минусҳои бисёр ҳам дорад. ҳар як хатоги шумо метавонад ки закази шумо админит шавад, пули шумо бисӯзад. дар ҷое ки дар омаден ҳамаша проверка мекунед, мебинед ки аксия ҳамаша ҳаста ё нестай. ва ҳамаи аксияраро просто так даромада заказ накунед. аввал ҳамашро дида, мисол чанд кас харидай, ки мисол баҳо додай, надодай, отзави магазина дидан дар кор, ҳамаи онҳоро дида баъдан заказ кунед. ҳо аксия шудааст гуфта ихел заказ накунед, ки ҳатман хатогӣ мекунед. мисол нигоҳ кунед, 99 иш. чӣ хел нигоҳ кунед, нархҳо арзон шудагианд. нархҳои хатзагӣ, нархҳои пешина, нархҳои ҳозира сирх. яъне 100 юан тақрибан 140 сомон, 150 сомон буд, шид 4-5 сомони тоҷикӣ. дар онҷ медароем, мебинем ки ҳақиқат дорад ё надорад. нигоҳ кунед, нарх иваз нашуд, яъне 3.5 юан, тақрибан 4-5 сомони тоҷикӣ мешавад. 2 донаи ҳамира шумо дар 4 ё 5 сомон гирифта метавонед. фақат ки шумо гуфтам ки хато накунед, просто так заказ накунед, то ҳамаи ами магазина набинед, то нафаҳмед, заказ накунед. чунки дар ҷа магазинҳои ҳастанд ки шумо аз ин магазинҳо фрем мехӯред. вақте ки заказ мекунед, мумкин ки закази шуморо равон накунанд. мумкин магазин нав бошад, мумкин ягон проблема дошта бошад. барои ҳамин эҳтиёт кунед, то магазина нафаҳмед чӣ хел магазин аст, то ҳамаи ами борои ҳамон магазина набинед, то ҳамаша нафаҳмед, заказ накунед. то вақте ки шумо заказ мекунед, то заказ хеле ҷора бояд шумо дароен бинед, баъдан заказ кунед.
видео мақбул шавад, подписаться, лайк монда ба дигарон равон кунед ва барои курсе аз хитои Турсия ва Америка заказ кардан ба мо нависед. мо ба тарзи дуруст ва то заказе ки мекунем ба дастор расидан кӯмак мекунем ва ёрдам мекунем ки шумо дуруст заказ кунед.